Салом ба кулли тамошобинону ба кулли подписчикон. Касе ки подписчик нест, ҳатман дар омада подписатсия шавед. Лайкро ҳам фаромӯш накунед, ки мин баъд баҳри шумо кӯшиш мекунем видеоҳои ҷолибу интереснию шавқовар сабт кунем. имрӯз як видеочаеро мехоҳам нишон битам. Як видеочаи прогулкаи оддие ки ба як тамошои маркази шаҳр табдил гашт. Касе ки берун аз ватане шояд ки интересниш боша бубина ки маркази шаҳр чӣ хел шидаю, чӣ навигариё дар шаҳри Душанбе шидае. Дар охири видео як ужинчаи, як хӯрокчаи оддие ки дар муддати 20 минут тайёр мешавад нишон метавам. ҳатман бо мо бошен, видеои моро то охира бубинен, дастгирӣ кунен, лайка фаромӯш.